дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар соҳаи тандурустӣ бо маром рушд намуда бо дастгириҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шароиту имконот дар ин самт беҳтару хубтар гардид. Ба истиқболи ҷашни бузургу муқаддас 35-солагии истиқлоли давлатӣ беморхонаи марказии шаҳри Леваканти вилояти Хатлон таъмиру навсозӣ шуда бо таҷҳизоти муосири соҳавӣ таъмин гардидааст. доир ба дастовардҳои соҳаи тандурустӣ ва сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ дар шаҳри Левакан суҳбати ҳамкорамон Самандар Шоевро манзуратон мегардонем. Марамат Самандар. Ташаккур ҳамкорон. Бале, воқеан ҳам ҳифзи солимии ҷомеа пайваста зери таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор гирифта, ҳамасола барои баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ тадбирҳои судманд андешида мешавад. пешвои миллат дар ҳама паёмҳои хеш барои рушди соҳа дастуру супоришҳои мушаххас дода дар ин замина ҷиҳати саривақту босифат расонидани кӯмаки тиббӣ ба аҳолӣ аз марказ то дурдасттарин деҳот инфраструктури зарурӣ муҳайё гардида истодааст. айни замон мо вобаста ба дастоварду пешравиҳои соҳаи тандурустӣ суҳбате дорем бо сартабиби беморхонаи марказии шаҳри Левакан Ҳусейн Имомов. бигӯед ки соли 2024 барои рушди соҳа чӣ гуна тадбирандешӣ гардид ва дастовардҳо дар ин самт чӣ гунаанд? Ташаккури зиёд. Дар беморхонаи марказии шаҳри Левакан тибқи нақшае ки мо дар соли 2024 доштем барои рушд кардани соҳаи тандурустӣ дар самти таъмир кардани шуъбаҳои беморхонаи марказии шаҳри Левакан ки дорои 6 шуъбаи муолиҷавӣ мебошад. Албатта мо дар соли 2024 3 шуъбаи муолиҷавии беморхонаи марказии шаҳри Леваканро аз таъмири капиталӣ баровардем. Аз он ҷумла шуъбаи амрозии даруна буд, шуъбаи амрозии занона ва инчунин шуъбаи ҷарроҳии беморхонаро. Ва дар охири сол албатта мо аллакай дар таъмири капиталӣ рафта истодааст дар шуъбаи таваллудии беморхона. Вобаста ба муҷаҳҳаз гардонидани таҷҳизотҳои тиббии ҳозиразамон бо дастгириҳои бевоситаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва инчунин баъзе аз дастгоҳҳои ҳозиразамон дастрас карда шуд. Аз қабили 1 адад дастгоҳи рентгении рақамӣ ва 2 адад дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, 2 адад дастгоҳи ултрасадо ки дорои функсияҳои ҳам доплерӣ ва ҳам эхо мебошанд ва инчунин 8 адад дастгоҳҳои инфузоматр, 15 адад катҳои функсионалӣ барои шуъбаи эҳёгарӣ дастрас карда муҷаҳҳаз гардонида шуд, айни ҳол фаъолият мекунанд. Ва аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Левакан дар беморхонаи марказии шаҳри Левакан 1 адад дастгоҳи лапароскопия дастрас карда шуда айни ҳол фаъолият мекунанд. Албатта чӣ хеле ки мо шоҳид ҳастем дар паёми навбатии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи зиёд нисбат ба соҳаи тандурустӣ ба назар мерасид ва ин ҳам бошад зиёд кардани маоши кормандони соҳаи тандурустӣ моро ҳар як табибони соҳаи тандурустиро ва кормандони ин соҳаро водор месозад ки мо боз ҳам масъулияти худро дучанд намуда сатҳу сифати хизматрасонии соҳаи тандурустиро зиёд намоем. барои омодасозии кадрҳои соҳаи тандурустӣ чӣ гуна тадбирандешӣ мешавад дар беморхонаи марказӣ? албатта мо дар соли 2024 тибқи нақшаи маъмурияти беморхонаи марказии шаҳри Левакан 4 нафар табибон бояд аз такмили ихтисос мегузаштанд ва 26 нафар ҳамшираҳои тиббӣ. Аллакай мо нақшаро ба пуррагӣ ба анҷом расонидем ва аз 4 нафари табибоне ки аз такмили ихтисос мегузаштанд мо 8 нафар табибонро гузарондем. Ин ҳам бошад 5 нафар табибоне ки курси такмили яъне ки бозомӯзии амалиётҳои ҷарроҳӣ бо дастгоҳи лапароскопӣ. Аз инҳо 3 нафар табиби ҷарроҳ буданд, 2 нафар табиби акушер-гинеколог ва дигар табибоне ки такмили ихтисос гузаштанд. Ҳар яки онҳо дар беморхона омада як амалиёти нав ё яке аз табобатҳои ҳозиразамонро дар беморхона ба роҳ монданд. Ва яке аз пешравиҳои назаррас дар соҳаи тандурустӣ дар худи беморхонаи марказӣ дар он буд ки мо як табиби ҷарроҳи рагҳои хунгардро айни ҳол фаъолият мекунад дар беморхона ки амалиётҳои ҷарроҳии андоми рагҳои хунгарди андоми поёнро дар худи беморхона ба роҳ монда шудааст. Инчунин дар худи ҳамин соли 2024 3 нафар табиби мо аллакай ба курсҳои аспирантӣ дохил шуданд ва дар охир ноил мегарданд ба номзади илми тиб. баъд аз ин қадар таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи тандурустӣ, кормандони соҳаи тандурустии шаҳри Левакан
дар ин шароитҳои ҳозиразамон ки муҳайё гарданд барои онҳо бояд бо як масъулияти баланд фаъолияти худро дучанд намуда тамоми дониш ва малакаи худро дар ин соҳа равона кунанд. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки мо суҳбате доштем бо сартабиби беморхонаи марказии шаҳри Левакан Ҳусейн Имомов.